ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намун мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон мошино бениҳоят нархҳошон арзон астае. Агар шумо дохали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълум бошад, дар WhatsApp, имо, экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта реклама намекунем. Ин номерот тоқа WhatsApp, имо, Telegram кор мекунем, номерош не. Кадоме ки чизе барои фурӯхтан дорад, марамат рӯй кунем, реклама мекунем. Ва дар имза навор чӣ мошин қабул кардем, номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ, номерошона бо ҳарфҳои зард мемонем. ҳаста Corolla 3 аста ки бо нархи арзон, ҳаста Corolla 2 қабул кардем дӯстони азиз, Daewoo Lacetti VAZ 2104 бо нархи арзон, Daewoo Tico бо нархи арзон, BMW 3 баландо аста ки бо нархи арзон, сечкаҳои объёмни паразитои арзон, Daewoo Nexia 3 зур ва аста Camry бо нархи арзон дӯстони азиз, ва аста грузовой Gazelle ва аста Kamaz Mixer дӯстони азиз ва дигар намуд маркаҳои мошин ки нархҳои арзон кардем. Ва курси имрӯза 118 сомону 50 дирҳам бошад. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. То охираш навора тамошо лайк разем, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ, марамат рафтем. Мегзарем ба эълони якум. Дӯстони азиз, мақсад ки швелери фурӯшӣ астае, Kamaz Mixer фурӯшӣ астае ва компресси фурӯшӣ астае ки ҳамашо сайстияне ҳамаш фурӯхта мешаванд, бо нархи отдельно ва комплектам фурӯхта мешавад. Астае шлевери фурӯшӣ астае ки дуғсарония, мақсад ки хоб дӯстони азиз 30 сантиметр баландиш астае, 1 сантиметр ғавсша дӯстони азиз ва 52 метр дарозиша. Нархи 1 метраш мақсад ки 1200 сомони астае. Бо хайқатиқчон муомила мекунем. Шлевер дӯстони азиз дуғсарони 30 сантиметр дӯстони азиз баландиш, 1 сантиметр ғавсиш, 52 метр дарозиша дӯстони азиз, яъне ба қувват астае. Нархи 1 метраш 1200 сомони астае. Ва астае боз Kamaz фурӯшӣ астае, Kamaz Mixer, нархаш 75000 беҳтарин ҳолат дае. Ва астае компрессори фурӯшӣ астае, компрессори отличный состояние зури бад, нархаш 30000 сомон астае, боз арзон мешавад. Ҳама ино а як одам астае, ҳамашо отдельно ёки комплекта фурӯхта мешавад. Яъне шлевера бо хайна метр кадаги аст дӯстони азиз, ғавси баланди маша. Бо гуҷоша ки шумо нафаҳмедед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. хоб ино қарор доранд дар шаҳри Бохтарда. Прамои рақамҳои мегафони ҳисобишон дар рақамҳошон WhatsApp дорад ва рақамҳошон прамой кор мекунад. ҳастае шлевер фурӯшӣ дӯстони азиз, ҳастае компрессор ва ҳастае Kamaz Mixer фурӯшӣ. Нархҳошона номбар кардем. Бо кадом то нафаҳмида бошен, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзон мекунад дӯстони азиз. Марамат срочная. ва кадоме ки ягон чизи фурӯш дошта бошад, хоҳад ки реклама намуда, марамат дар рақамҳои болобудае ки дар аввали видео 20 рӯй кунед, мо фурӯшта рекламада мегузорем. Мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Грузовой Gazelle астае баъдрон ки мошини фурӯшӣ грузовой Gazelle. Соли бори 2002 сол астае ки сӯзишфурӯш газ бензина, объём мотораш мегӯяд поло инжектора, коробкаш механика, сайсияни мошини баъдрон нахедуае. Моторсоз газ бензин соли мошин 2002 сол грузовой Gazelle хелае ки дасти ёгдомда гаштесае. дӯстони азиз, 6 та балонш мегӯяд нав астае. дӯстони азиз, моторш мегӯяд сода астае, салоншам тоза, кузуфаш мегӯяд тоза, нархаш мегӯяд ҳамагӣ 25000 сомонӣ астае ки боз муомилаи хуб дорад. ва грузовой Gazelle айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Воседа дӯстон, яъне ки ноҳияи Воседа, нархш 25 та боз муомила дорад. Якумаш рақами мегафон дастӣ, ахираш 61 кор мекунад. дуюмаш рақами мегафон дастӣ нашам, ахираш 80, инашта WhatsApp, имо ва дигар чиҳои лозимӣ дӯстони азиз пайваст дорад. нархша мегӯяд 25 та бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем, срочная, марамат занг занем. ва ногуфта намона, кадоми шумо ки дар ҳамин навори бо мошини маҳқулитона ки наёфтед, дӯстони азиз, дар комментари нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим то кадом чанд сомона, то кадом сола, аз куҷо. мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем. шумо лайкҳо разед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla астае баъдрон ки срочная, соли бори 2009 сол астае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, объём мотори 1.6 литра, коробкаш автомата, сайстияни мошин мега чоткае. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия мегӯяд кардагӣ, ходовой мегӯяд нав, баллон мегӯяд пачка, кондитсионер мегӯяд кор мекунад дӯстони азиз, салоншам тозакай. нархи мошина мегӯяд сумаки мегӯяд 76 та мегӯем, бо мегӯяд муомила мекунад фақат одамони харидори аниқ да. ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. нархи мошина 76 та боз муомила дорад, фақат мега илтимос харидори аниқ мегӯяд занг занен. ин ҳамин қадр сурат дошта ҳамира пешкаш карда. кадом то ки мехарем, маълумот занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 астае ки бо нархи арзон аст срочно, не ки фақат мега одамони харидори аниқ тоқа суми холӣ. Toyota Camry 2 светои сери бисун азиз соли бори 2009 сол астае ки сӯзишвориш бензини холӣ. Объем мотораш 2.5 литра коробкаш автомата сайстани мошин мега чотка мега устота мега гирифта мега обмео мега мошина бин. Дӯстон аз мошин мега айҷият техникӣ мега мошин мега кор надорад. Дӯстон аз мошин мега соза ҳуҷҷатош мега бучдага салонаш ҳам тозака диска бискар ин хеле савти серебристи моторш 2.5 дӯстон аз ва 2009 солае. Хоб ягон саволтон боша хага харидор ки боша шумо занг занед ки мега илтимос мега фақат харидор дӯстони азиз мошина нашуд арзон карданша ягон чиз нагуфтиян. Нархи мошин 80 та мошин дар шаҳри Душанбе чанд қа арзон меша намеша нагуфтия ва номерош транзитае. ин ҳами рақами мегафон дисошна фақат мега одамони харидори аниқ мега тамос гиранд. ин ҳами қа маълумот дӯстони азиз дига маълумотша нагуфтанд. Хоб кадоме то ки боз мегӯям дар навор агар наёфтед мошини маъқули нависед чи маркаи мошин дар кор аст мо пешкаштон мекунем навора то охираш тамошо кунем ва силкаша падилчаш кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Daewoo Nexus светои сафед. соли бори 1696 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созай 4 таблонаи ҳолати кӯрадӯстони азиз яъне ки дар навор дидем чӣ хеле ки балонос нав метавад 80% ҳастаи салонш ҳам тоза кардӯстона мошин хай нормали сайстени яхи айнексиёи 10000-15000 хай хеле фарқш кардесае. ва нархи мошина мега 20 мегем бо арзон мекунем мега соҳибаш мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвонда. ака чӣ ба мақсад 20 мошин хай мега тоза ки соза мега омада бинен. нархи мошин 20 дар ноҳияи ёвон бо арзони хуб мешавад. ина рақамҳои тисели соҳибшуна кадом то ки мехаред ягон савол доред ягон нашуд ҳуҷҷат документ ягон мотор прамои занг занед маълумоти пураша аз хошае мошин боз чӣ хеле мегӯм дар ноҳияи ёвонае. ва кадоме ки мисол чизе ки барои фурӯхтан дорад намедонад ки чӣ хеле реклама фурӯш намонад сунад рақамҳо дар боло рақамҳои 885 1220 WhatsApp имо Telegram чизе ки барои фурӯхтан бошад роҳӣ кунед мо ҳамин фурӯшда мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. BMW 3 астае баъдрон ки BMW 3X астае ки X астае баландошае. соли бори ючаш мега 2004 сол аст. сӯзишвориш газ бензине объем мотора 3 литра коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахадуае. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. мошин мега пол мега танировкае 1 сола танировка дӯстони азиз дорад ҳуҷҷатш кати. кондитсионерш мега яхе 4 дискаҳои фасон хай бо дигар расходи аниқша бохтон пурсида мегирин. BMW X3 астае 2004 солае. нархша мега 60 гуфтесиам бо хай қатиқчон муомила мекунен ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. BMW X3 нарх 60 дар шаҳри Душанбе бо муомила савдо дорад. ои мошин шумо ягон маълумот хоҳед агар ягон саволои зиёдӣ боша агар фаҳмида шумо на рақамош аста 1222 ҳамида занг занед маълумоти пураша гиред фақат харидоро ва бозам мегӯям ки мақсад ки лайкора занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки советскияи ВАЗ 21014 дар комментария бисёр баъдро хоҳиш карданд ки ВАЗ 21014 мон яъне ки советский мошин молодёжни. соли бори 2005 сол астае ки сӯзишвориш бензини холия объем мотори 7 литра коробкаш механика мошин мега нахадуае. мошин 5 моҳи дигар дӯстон аз ҳуҷҷат дорад дискаҳош простояй нархи мошина мега 15000 сомон гуфтесиам бо мега муомила дорад ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод дӯстони азиз. Муъминобода 15000 муомила мешавад. дӯстон азиз ҳамин маълумотошона мо хондем ва соҳибошон гуфтага ки фақат мега одамони харидор мақсад ки фақат харидор бошанд занг зананд мақсад на вақти худшон нагиранд на вақти дигатона яъне вақти дигатона нагирем мошин дар Муъминобод агар шумо таки наздик боша рафтатонен не рафта мошина бинед 15000 муомилаи хуб дорад. хоб ин ҳами рақамҳои павилёни соҳибшуна ахираш 0064 дӯстони азиз кадом то ки мехарем марҳамат занг занед. лайко асло мошини навнав аз тарафи мо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Daewoo Lacetti. соли бори 2006 сол астае ки сӯзишвориш бензини холӣ объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега нахадо мега созаи хай расходша бохтон аниқ када мегирен дискош простои салоншам тоза кардем хеле светои серебристи металл. нархи мошин мега 23000 сомон аст боз мега муомила савдо дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. ноҳияи шаҳри Тузда нархи мошин 23000 муомила дорад.
мо бисёре баъд такрор намекунем кадомтон ки мехай рақамош аса мегафон ахираш 14:00 марама занг занем маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Toyota Corolla D светои сафед бо нархи арзон срочна. соли 2006-2010 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд гарин мегӯяд сунъати кам расходае. 4 та баллон мегӯяд 90 сунъати ҳуҷҷатош мегӯяд то моҳи сентябр сунъазиз. Мелеш мегӯяд хай камтар кор дорад, номерош транзита, нархи мошина мегӯяд 64 та гуфтесиян бо мегӯяд арзон мекунем, мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. Нархи мошин 64 та бо ягон сум мегӯяд муомила мекунем. оидаи мошин шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зиёдӣ боша, агар рақамош аса мегафон ахира 18 марама занг занед маълумотша гиред. ва кадоми шумо дӯстони тамошобинони азизи мо канали Рахш ТЖ, яъне ки мухлисо, агар шумо дам ягон мошини фурӯшӣ бошад, ягон хона, замин, квартира, марама дар рақамои моро икунед, мо реклама барои мақсад ки фурӯшда мегузорем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастае ки бо нархи арзон срочна. Daewoo Tico соли 2006-1997 сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 0.8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд сӯзай, на зур, на беза, яъне ки ҳолати миёнада мегӯяд қарор дорад. мошин мегӯяд як моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. баллоншам средня, хай мошина камтари хеле мелич хеле як исусу косметически мекунешам. ягон калпак мезанеш, ягон исусу як химчистка мекунем, мошинча мегӯяд сӯзай хай тарафи ноҳияи шаҳри сӯза мегӯяд гаштагие. нархи мошина мегӯяд 8500 сомон гуфтест, яъне ки 80000 сомон аст, боз муомилаи хуби хуб дорад. мошин дар ноҳияи шаҳри дӯстони азиз, рақамош аст мегафон. оиди мошин шумо ягон савол доред, ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан, фақат занг занед ба шумо фаҳмонда метавонам ва арзон мекунам. бозам нагуфтанам ки кадомтон ки дар ҳамин навор наёфтед мошини маҳқултон, танҳо дар комментария нависед чӣ маркаи мошин долларӣ меояд, то чанд сом монад, кадом сол, аз кадом территория. мо кӯшиш мекунем ки ёфта пешкаши наёфтем, бо видео ояндада иншоалло ки меоем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст ба дронки сечка бо нархи арзон срочна. соли 2006-1994 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 1.8 литраи, коробка механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд масла намехӯрад, дуд намекунад дӯстони азиз, 4 дискаҳои престиж, салоншам тозакай ва мегӯяд савдош мегӯяд дар назди капоти мошина то ки суми холӣ алиш палиш намешавад. нархи мошина мегӯяд 27 та гуфтесиян бо арзон мегӯяд мекунем, мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. Mercedes-Benz C-класс сечка 94 сол, нархи мошин ҳамагӣ 27000 сомон аст ки боз мирам муомила мекунам. ина нархи арзон катӣ. хоб рақамош аст билайн нахираш 25 ягон саволтон боша, агар шумо харидори аниқ бошед, марама занг занен маълумотша гирен. ва кадоме ки хона, замин, квартира, мошин, ягон техника, апад ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, дар рақамо болода рӯй кунед, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.